Ассалому алайкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстони азиз, ман нафароне ки бори аввалан дар канал обуна мешавем, лайк мемонем. дӯстон, нафароне ки хонаи фурӯшӣ дорен, дар номерҳои поён буда муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. Хоб дӯстон, айни ҳол хонаи фурӯшӣ мо қарор дорад дар ноҳияи Сино, колхози коммунизм, Маҳмадшоҳи боло 2, пеши идораи ҷамоат. Ана дӯстон, идораи ҷамоат. Ин тараф магазини Ҳоҷи Маҳмуд. Аз ин пара поликлиника мешавад дӯстон. Ростаки поликлиника, магазин Ҳоҷи Маҳмуд гуфтем. Хонаи фурӯшӣ ана ҳамин сари роҳ даст. ҳозир дар омада боли маълумоти пурашро медиҳем дӯстон. То охири видеоро тамошо кунед. Дар комментария фикру ақидаҳои худатонро нависен. номерҳои соҳиби мулка мемонем, дар номерҳош занг мезанем дӯстон. Хоб, 10 сотиқ замин дӯстон, 4 дар хона, 200 квадрат. Ростаки медароем дӯстон, аз дарвоза инҷо як ҷои мошинмонӣ ё ки ягон чиз дигар ва агаро дорад чандто. дарахтҳои мевадиҳанда бисёр аст. Аз тарафи дасти рост як ҷои санузел мешавад дӯстон, душевой. хоб, як ошёнае ки дар ин ҷо мебинем, як комната ва як кухня аст дӯстон. ба навораш намегирем. ростаки ҳамон як 2 ошёна мешавад. подвалам дорад дӯстон. подвал як ошёна. агар аз подвал якум ҳисоб кунем, дуюм, сеюм мешавад. мақсад сеюмаш мансард, подвал як ошёна. ҳозир ба навор мегирем. хоно ремонт аст дӯстон. ремонтҳои ҳам хеле хонаи пешина аст. пол як холи калон, як хона, 2 хона, 3 хона. инҷо зимни печка кардагиан. як хона, триза, зимни хона. Да, сотиқ замин аст дӯстон. дуюмги хона, полаш чӯб. инҷо лестница ба дуюм ошёна мешавад, мансард. сеюм хона. об свет доимӣ аст дӯстон, шаҳрӣ аст. ҳозир ба мансард мебараем дӯстон. як плашадкаи калон метавонед ки як хона кунед ё ки ягон чиз дигар. хоб, ҳамин ҷое ки мебинем дӯстон, якум ошона, тагаш ҳамин қадар подвали калон аст. роҳ аз подвал аз ана ҳамин ҷо мешавад. як подвали калон та ҳамин бинои калоне ки мебинем. хело ҳам ҳавли сабз аст дӯстон. дарахтҳои мевадиҳанда ҳам бисёр аст. як чанд ҷода боғу агарот кардагианд. инҷо дӯстон ҷои дедонхона
мақсад ҷо мондагиан метавонед инҷо ҷои дидонхона кунед дӯстон. Инҷо ҳам подвал аст. инҷо як ҳоҷатхона ва як боғи дигар калон. ана гир ба гирдаш забор аст дӯстон. зардолу, шафтолу, ангур, себ, бисёр дарахтҳое ҳаст. заминаш ҳамвори хушрӯ аст дӯстон. метавонед ки дар қафо як дошона бинои калон созед. инҷо плашадка ё ки метавонед ки ду дархонаи ду биное ки калон созед. 5 сотиқи агар тақсим кунем. нашо документаш ҳамаш 100 аст дӯстон. туғри хоб дӯстони азиз, ҳамаи хонаро ҳавоиро нишон додем. як бор дигар такрор мекунем ки хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Сино, колхози коммунизм, маҳаллаи Боло 2, пеши идораи ҷамоат. магазини Ҳоҷи Маҳмуд дӯстон, нафароне ки аз ин тарафан медонанд. поликлиника рӯпарӯи хона аз тарафи роҳ нишон додем. 10 сотиқ замин, 4 дархона, 3 дархона дар якум ошона, як дархонаи дигараш дар инҷо қати кухня дӯстон. болоаш хол. квадрат 200 ҳамашро 200 квадрат аст дӯстон. нархи ин хона $75,000 амрикоӣ муомила дорад дӯстон. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. номерҳо барои тамос 915 54 99 00. дар ана ҳамин номерҳо занг мезанед дӯстон. маълумоти пурраро соҳиби мулк медиҳад. хоб, раҳмати калон барои диққат. нафароне ки хонаи худатонро реклама карданен дар барои фурӯш дар номерҳои мо муроҷиат кунед. ҳатман кӯмак мерасонед. ватсап ҳам ҳаст дӯстон. лайк обудан шуданро фаромӯш накунед. барои мо хеле ҳам муҳим аст дӯстон.